Ҷанговар. Чӣ шуд, ҷанговар? Маро дида ҳайрон шудӣ? Ман ҷанговарро аз куҷо меёбам? Ин кори туст. Агар ҷанговарро ёбӣ, сабт аз ту мешавад. Сардорам, шумо хуб ҳастед ё ин ки ӯро боз дар хаёлатон дидед? Чӣ гуфтӣ, содаи хушхола? Чӣ хел хаёл? Писарам, мегӯям ки калтакеласро дидам охир. Сардорам, шуморо пеши ҳиҷрӣ бурда ҷинҳоятонро баровардан дар кор. Икки мешавам. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боирноки мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул, ва агар шумо аз номи канали Таҷикс Продакшн занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Ҷанговаре ки солҳо аз пасаш будам, як муаззим будааст. Хандаовар аст. То ин ҷо буд ҷанговар. Ту бо ҷанговар чӣ мушкилӣ дорӣ? Ин ба ту дахл надорад. Ту ин корро қабул мекунӣ ё намекунӣ, инро ба ман бигӯ. Чӣ хел ба ту бовар кунам? Раваду наворро ба ман надиҳӣ. Дигар ҷуз ба ман бовар кардан чорае надорӣ, калтакелас. Дар бораи ҷанговар ақаллан каме маълумот доред? Агар маълумоте медоштем, худамон дастгир мекардем, туро ба ин ҷо даъват намекардем. Тамом, ҷанговарро ба ту меорам. Ту ҳам то он замон наворро хуб пинҳон кун. Ин хел бошад, розиям. Чӣ хел хиёнат, Санам? Ту чиҳо мегӯӣ? Имрӯз аз хона берун набаромадам, Зуро. Дилам аз зиндагӣ сер шудааст. Ҷоне ман, ҳиҷрӣ ин хел кор мекунанд магар? Ягон хатогӣ шудагист? Танҳо як хатогӣ аст. Он ҳам ҳиҷриро дӯст доштанам. Уф, Санамҷон, ин хел намешавад. Ман ҳозир ба назарат меоям. Мунтазир ман бош. Ин кор бисёр давом кард, ҷанговар. Акай Ҷавҳар, Ҳиҷрӣ! Чӣ кор мекунем? Ҳиҷриро мекушад охир! Чӣ кор мекунад ин ҳариф? Чӣ кор мекунад? Ҳиҷриро мекушад! Полис! Полис нест! Полис ҷеғ зан! Наздик нашав. Дар ҷое ки ҳастед истед. Акай Ҷавҳар ист. Тамом. Полис! Полис нест магар? Чӣ гап аст? Полис! Полисро ҷеғ занед! Ҳиҷрӣ? Ҳиҷрӣ! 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 Ист, ист духтарам, ба куҷо меравӣ? Вай одам туро мекушад. Ҳиҷрӣ! Акай Ҷавҳар сарде? Дигар пинҳон шуда наметавонӣ, ҷанговар. Акай Ҷавҳар ист, бояд равам. Ё Худоё, вай одам девона аст, ҳам туро мекушад, ҳам моро. Ё Худоё, дарҳол ба комиссар Унал занг зан, Канони девонаро бигӯ зуд ба инҷо ояд. Ҳиҷрӣ! Акай Ҷавҳар раҳо кун. Духтарам, чаро гапро гӯш намекунӣ ту? Ӯ одами бад аст, сараш корро мекунад, ҳамамонро мекушад. Ё Худоё! Алло? Ҷаноби Канон, зуд оед! Ҳиҷриро мекушанд! Чӣ? Ҳиҷриро мекушанд? Чиҳо мегӯӣ? Дар куҷо ҳастед? Дар назди хонаи Ҳиҷрӣ ҳастем. Тамом, хомӯш кун. Ҳозир меоям. Маро гӯш кунед. Зуд ба назди хонаи Ҳиҷрӣ меравем, зудтар. Газро зер кун. Акай Ҷавҳар, раҳоям кун. Ист, чаро гӯш намекунӣ? Вай одам рӯҳи носолим дорад, туро онҷо мекушад. Ё Худоё! Ӯро парондам. Ҳиҷрӣ! Дар куҷо ҳастӣ, Ҳиҷрӣ? Ҳиҷрӣ! Чӣ кор кардӣ ӯро, ҳа? Куштам. Не. Не, ғайриимкон аст, накуштӣ ӯро, ҳа? Бечора. Чӣ хел Ҳиҷрӣ? Ту ӯро муаззин фикр мекунӣ? Ҷанговар, Ҳиҷриро дидӣ ту? Ҷанговарро аз куҷо меёбам? Касе афти ӯро надидааст, ҷою маконашро ҳеҷ кас надидааст. Левент, хаёлотро дидӣ? Дурӯғу рост гуфтӣ. Ё Худои ман! Таслим шав, Калтакелас. Ҷанговар! Ман ӯро лаънатии бешараф. Калтакелас бест омад! Ист! Ист мегӯям! Ба ту мегӯям, ист! Як тараф ист! Бача бис! Ба об афтод. Левент! Кавнар об бизара наметонам, виҷдони солим. Бубуронам ки ғарқ мешам ака. Кавнар даст ба бика ки акула метарсам. Э, ту чӣ қадар одами беинсоф будаӣ. Ҳамкорат об хӯрд, наҷоташ деҳ. Даст ба бика ки ғарқ мешам, мемирам, эй. Аблаҳ, ман туро. Помогите! Help me! Левент! Ёри диҳед. Ист, калтакелас! Акавлар бубуронам ки виҷдони солим дар туфлям ҳол дурумад. Ман фикрам ки ман тагимам тарсид. Омадам, омадам. Кан инҷо биё. Писарам, мисли делфин шино кун. Дастатро деҳ. Бигирем ки мурдам. Биё, биё. Бигирем ака. Биё. Бигир, бигир. Дар он ҷо зина аст, ба назди он биё. Биё, биё. Дар куҷо аст зина? Зина дар куҷо аст? Левенти абла. Дидӣ? Дидам, сардор. Инҷо зина аст. Дидам. Левент, о Левент. Хуб ҳастӣ? Хубам, сардорам, хубам. Зур шино кардам, а? Кан инҷо биё. Медонед, аз киём акула хӯрд. Ба хайр аст, комиссар Унал? Барои оббозӣ кардан омадед магар? Ту чӣ мегӯӣ? Ту бо калтакелас чӣ робита дорӣ? Калтакелас гуфтӣ? Кадом калтакелас? Калтакеласи боҷоаш. Ба он бешараф бигӯ ки ӯро дастгир карда ба маҳбас мепартоям, ба нафақа набаромада ӯро дастгир мекунам. Лабай. Алло, комиссар Унал, Ҳиҷриро кушта истодаанд. Зуд биёед, комиссарам. Чӣ? Ҳиҷриро мекушанд? Дар куҷо? Тамом, меоям. Рафтем, Левент, Ҳиҷриро мекушанд. Рафтем. Рафтем, рафтем, оҳиста, оҳиста. Ба қапам ки ягон ҷоро намебинам. Шояд ман туро медорам. Ака Унал, ягон вадала забиё качиқам ин дарун бибурора. Киро? Ин ҳиҷрӣ гуфт магар? Ҳамон муаззин? Ҷанговар, ист, ист. Ҳиҷрӣ дар куҷо аст? Ҳиҷрӣ намурдааст, ҳами хел не, зинда аст, ҳа? Зинда аст. Кани рафта бинам. Исто, акаи Ҷавҳар, ба куҷо меравӣ? Чаро наравам? Нашунидӣ магар садои тири силоҳро? Хосияташ хуб нест. Иншоалло ва ҳиҷриро накуштааст. Дидӣ, Канони девона ҳам наомад. Салам ҳам рафту дигар наомад. Духтари ҷавон аст, ба сараш ҳар бало меояд. Ин ҷанговари худамон нест магар? Давони биняшро шикан. Ака Эраҷ, ҳиҷриро дидед шумо? Не, надидам. Вай одам аст ку, вай одам. Вай одам гуфт ки ҳиҷриро куштааст. Дурӯғ аст, хайр не? Ҳиҷрӣ намурдааст, ҳами хел не? Худо бало ба сараш орад. Аз ҳиҷрӣ чӣ мехоҳад? Чӣ хел ӯро кушт? Ваҳ, ваҳ, ҳайф шуд, бачаи ҷавон буд, дар синни навбаҳориаш рафт. Ҳиҷрӣ дар куҷо аст? Қотили ҳаром! Дар куҷо аст, гуфтам туро? Духтарам, ист, ист, охир. Ист. Бинад нам, бародар, бори дигар туро дар бари Баҳор бинам, ҷурагӣ тамом. Об, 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 Камоли Сиёҳ, ҳаёти шахсии ман аст. Ба ту чи, а? Хоҳам бо Баҳор мегардам, хоҳам бо Зуҳро, агар хоҳам бо ҳар дуяшон. Шайтон мегӯяд ки ин парикро аз сараш бикаш, вале худатро идора кун, Камоли Сиёҳ. Ин корро кардӣ, мелисро аз даст медиҳӣ. Эй, аблаҳ! Аз кӣ мегурезад ин аблаҳ? Ман ҳам нафаҳмидам ки чаро мегурезад. Камоли Сиёҳ, он ҳарифро дастгир кунед, ҳиҷриро кушт. Чӣ? Ҳиҷриро кушт гуфтед? Инҳо кӣ ҳастанд? Чаро аз пасам давида истода бошанд? Ҳиҷриро чаро куштӣ, ҳа, лаънатӣ? Ҷанговар, Ҳиҷрӣ дар куҷост? Дар куҷост Ҳиҷрӣ? Намурдааст, ҳами хел не? Илтимос, намурдааст, бигӯ ба ман. Ака, ин ҷанговар нест? Мошинро нигоҳ дор. Чаро ҷавоб намедиҳӣ? Чӣ гап, аиҷа? Ҷанговар ист, нагуфтӣ ки Ҳиҷрӣ дар куҷо аст? Зинда аст охир. Чӣ шудааст ба ӯ? Зинда аст? Ҳиҷрӣ дар куҷо аст? Аз шумо пурсида истодам, Ҳиҷрӣ дар куҷо аст? Як бадбахт ӯро парронд, ҷаноби Канон. Акай Канон, оё Ҳиҷрӣ мурдааст? Эй, хел гап назан, сағира. Куҷост вай одам? Ба он тараф давида рафт. Камоли сиёҳ аз паси он давида рафт. Агар ба Ҳиҷрӣ чизе шавад, оташ мезанам Истанбулро. Ҳиҷрӣ! Ҳиҷрӣ! Наздик шавӣ, рафиқатро мекушам. Ҳиҷрӣ, маро танҳо нагузор. Оҳ, Ҳиҷрӣ, оҳ, Ҳиҷрӣ. Духтарам, худо бузург аст, инҳо мегузарад. Бародар, инҷо чӣ гап шудааст? Ака, Ҳиҷриро паронданд. Ҳиҷрӣ гуфтӣ? Ту чиҳо мегӯӣ? Кӣ парондааст, писарам? Ака, намедонам, аммо мегӯянд ки ҷанговар ба он тараф рафтааст. Оҳ, ҷанговар, ту тамом шудӣ. Мекушам туро, лаънатӣ. Духтарам, боз ягон кори хато накунӣ. Аз пасам таъқиб накун. Мон Камол, он аблаҳ аз ман аст. Ту хуб ҳастӣ, Аднан? Хубам, хубам. Оҳ, Ҳиҷрӣ, оҳ, хунатро дар замин намегузорам. Интиқоматро мегирам. Ист, дар осмон мегуфтем, дар замин ёфтем. Ҷанговар ҳастӣ нестӣ намедонаму, туро гумон мекуштам, мекуштаму ба қодир аст, подир аст, намедонам, туро таслим карданам лозим. Ба даст афтодӣ. Сардорам, чизе ки ман мебинам, шумо ҳам мебинед? Чиро? Он ҷо ҷанговар бо картакела аст. Канӣ, дар куҷо? Ана он ҷо. Оҳ, медонистам ки онҳо якҷоя кор мекунанд. Нав шуморо дастгир кардам. Гапзан кунӣ, гапзан гунг шудӣ, а? А? Чӣ ҳаст, а? Чаро дастатро бардоштаӣ? Чӣ? Барои халос шудан роҳ мекобӣ, а? Гапзан кунӣ, гапзан. Чӣ ҳаст, чӣ? Таслим шав, калтакел аст. Ин девона дигар думи маро раҳо намекунад магар. Аз паси келас бидав. Бес, номард! Мепаронам! Дигар ҷои гурез надорӣ. Интиқоми ҳиҷриро мегирам. Инҷо чӣ гап аст, а? О, калтакелас, туро мекушам, хушкола. Канъони девона. Туро ҳам мекушам, лаънатӣ. Ин садои тирпаронӣ аз куҷо меояд? О, бешараф, куҷо гум шудӣ ту? Ин Унал дар ин ҷо чӣ кор мекунад? Инҷо чӣ шуда бошад? Ин хаёлӣ нест магар? Одами Суқрот инро ки кушта бошад? Сардорам, ҷанговарам мисли харгӯш давида рафт. Сардорам, аз ин пас маслиҳат мекунем. Калтакеласро ман, ҷанговарро шумо таъқиб мекунем. Ин хел намешавад. Сардорам, шумо чӣ кор кардеда? Акнун шумо қотил? Э, чӣ мегӯӣ, девона? Сардорам, дастатонро дароз кунед. Шуморо дастгир карданам лозим аст. Дароз кун. Чӣ мегӯӣ, писарам? Ӯро ман накуштам охир. Набошад ки кушт. Чӣ медонам, ман аз паси калтакелас будам, ин аз пешам баромад. Ё ин ки калтакелас инро накушта бошад, сардорам? Намедонам. Шояд калтакелас карда бошад, шояд ҷанговар ҳам карда бошад, чунки ҳардушон Суқротро душмананд. Лекин одами Суқрот инҷо чӣ кор мекунад? Левент, ба марказ занг зан, як гурӯҳ фиристанд, ин ҷасадро гирифта тадқиқот кунанд ва мо хабар расонанд. Мо ҳиҷриро бинем, иншоалло ба ҳиҷрӣ ҳеҷ чиз нашудааст. Иншоалло. Итоат акуналҷон. Одаме ки Канъони девона парронд кӣ буда? Худоё, акнун Унал фикр мекунад ки ӯро ҳам ман паррондам. Ҷанговарро ҳам аз пушти Унал аз даст додем. Э, худои ман! Оф! Не, охир. Ҳиҷриро ҳам паррондам. О, ҳиҷрӣ. Не, охир. Садоятонро гиред. Комиссар Унал инҷо ҳаст. Шараф, ҳалол кун. Ҳалолат бод. Ҳалол кун ту ҳам намак, бародар. Ҳаққи манам ҳалолат бод, Шараф. Ака Канон, зан мо надодӣ. Охир безан мерем. Ха, ака Канон, найлаш хом зинда бошӣ. Устод! Хомӯш бошед, хомӯш! Ба ин захм чизе намешавед. Кани хезед, дар поён захмҳоятонро мебандем. Хезед, хезед, хезед! Оҳ, ҳиҷрӣ аз ростӣ мурдааст магар? Ист. Маро бубахшед, писарам, бубахшед. Ин поп бошад. Шом бахайр, ҷаноби поп. Шоми шумо ҳам бахайр. Бахайр аст? Ба фикрам роҳатонро гум кардед. Не, не, писарам, не, писарам, ман ба одамҳое ки гумроҳ ҳастанд роҳ нишон додан омадам. Ман ин садоро аз куҷо мешиносам? Вай, маъзарат мехоҳам, ҷаноби поп, вале дар ин ҷойҳо ягон калисо нест. Охир шумо инак инҷо хато омадед. Хато наомадам, писарам, хато наомадам. Барои он омадам ки ту бар ин падарналатҳои оқи падарро ба роҳи рост ҳидоят кунам. Шавкат, то бас кун ин попбозиҳоятро. Худоё. О, келаҷони ман ба худо ёдут кардам. Истакум шавед. Дар куҷо мегардӣ? Эй бародар, ту маро ба ин ҳафтум чӣ шинохтӣ? Бобои мафия камӣ кард, акнун поп шудӣ. Чӣ кор кунам бародарам? Маҷбур. Ҳамин хел шуд. Кани бин либос ба ман зебидааст. Э гум шав туро бо ин либосат. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши сафар кардан ба ватанро доред ва мехоҳед, ки аз ширкати Боэрнок чиптаи ҳавопайморо харидорӣ намоед, марҳамат ба ширкати бародарони тоҷикамо, ки солҳои дарозкорро фаъолият мекунанд, занг занед ва мо барои ҳар як чиптаи фурӯхташуда кафолат медиҳем, зеро барои ҳар як шахси харидор пеш аз ҳама боэрнок будани ширкат хело зарур аст ва мо ин ширкатро барои шумо дӯстон тавсия медиҳем. Ширкат ва зиёда аз 5 сол мебошад, ки корро фаъолият мекунем. Бо ин рақамҳо инчунин шумо метавонед ба воситаи Вайбер, Ватсап ва Имо низ ба тамос бароед. Акай Зафар, е бача чо кардӣ ту ғазабӣ метовӣ? Арӯс ма қатъи як бача дидум. Э не е, арӯса. Ака, ака, астағфирулло гу. О баъд ба фикрм иқа гизала метовӣ, аввал зади киштӣ ё ки ягон ҷо зади шикастӣ, ё? Не. Ҳа. Хума бенасрини гирифтум. Ха. Ва ё хит кардан ки май ва ё ганда хафаю. Муаҷини маҳалламон рафт. Бисёр бачаи хуб буд. Эй бачаки хуби маҳалламон рафт. Ай шуд бача, бисёр ҷавони хуб буд. Санам, бахшиш. Ҷонам? О, Зуҳро ҳам омад. Чӣ шуд? Ҳиҷриро парронданд. Чӣ? Ҳа. Ба ман ҳиҷриамро биёред. Ҳиҷриамро оред барои ман. Тамом ҷонам, тамом. Акаҷон, шумо мурд гуфта мегӯеду, вале куҷост вай одам? Вай одамро ягон кас дид? Вай ҳарифи бевиҷдон ӯро парронд. А, Канони девона омад. Бародар, биё, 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 ин тараф биё. Хайр, маро нею туро нашиносад. Ҳиҷрӣ дар куҷоаст? Ҳа? Домулло ҳиҷрӣ дар куҷоаст? Паррондан ҳиҷриро. Чӣ? Бародар, дар ҳақиқат ҳиҷриро парронданд магар? Чӣ медонам писарам? О, ҳиҷрӣ, о, мардуми бисёр ҷамъ шудааст, онҳоро бубин. Ё худоям, бин ҳамин хел менамояд. Бародар, охир вай бача мисли малоика буд, кадом бешараф парронда бошад, а? Ба худо ман аз ҷанговар шубҳа дорам, мисли ин ки кори ҷанговар аст ба фикрам. Ҷанговар гуфтӣ? Ҷанговар чаро ҳиҷриро мепарондааст? Ҳиҷрӣ бародарам, ба худо ҳайф шудӣ. Ҳиҷрӣ, ҳиҷрӣ устодам, дигар моро ба роҳи рост кӣ мебарад? Дигар ба мо кӣ амри маъруф мекунад? Ҳиҷрӣ, бачаи хуб буд, бисёр бачаи хуб буд. Ҳайф шуд бача, ҳайф шуд. Ҷоя ҷаннат шавад бародар. Эҳ бечора, бечора, зан нагирифта рафт армон шуда дилаш. Ҳиҷрӣ, ҳиҷрӣ. Тамом ҷонам, тамом. Аз ростӣ ҳиҷриро паррондаанд. Кадом бешараф ин корро карда? Чӣ гап шудааст инҷо? Ҳиҷрӣ, писарам, ту зинда ҳастӣ? Намурдӣ магар? И бачаи Ҳиҷрӣ зинда ку? Худоро шукр, Ҳиҷрӣ намурдааст. Худоро шукр, Ҳиҷрӣ. Худоро шукр, ки ту зинда ҳастӣ. Худоё, Худоё. Намурдӣ ту? Зинда ҳастӣ ту? Ҳиҷр писарам, хуш омадӣ, ой Худоё. Э бача, биё дасти муборак табинем, ку зиндаӣ? Ин балбақ зиндае ку? Ин бача аз ҳама ҷо халос мешавад, ба Худо, ман ба ту мегӯям. Э биёмо, ба Худо зиқ шудам. Ман бурам Ҳиҷрия як оғӯш кунам, табрикш кунам, мегардам меом. Исто, девона ҳастӣ магар? Канъон онҷост. Ту мурдан мехоҳӣ, каме ист? Бисёр эҳсосӣ шудам, бародар. Як рафта оғӯш мегирам, меом. Шавкат, исто, маро девона накун. Ту акнун аз ин ҷо гум шав. Ман бошам баъди рафтани ин одамҳо ба хонаи Ҳиҷрӣ медароям. Чӣ кор мекунӣ, дурист? Шилқин. Ай, Ҳиҷрӣ ҷон, омад, зинда аст. Бобои Қодир. Духтарам? Ин чӣ мекобад инҷо? Мегӯям, ки ин балои сари савдогарҳо инҷо чӣ кор дорад, а, Ираҷ? Намедонам, ака. Чӣ хел ҳастӣ, духтарам? Хуб ҳастӣ? Хубам, падар. Бобои Қодир падари Санам будааст. Ин бобои Қодир падари Санам аст? Ҳамин хел будааст. Ман хато шунидам? Ин духтар Қодир гуфтани одамро падар гуфт? Ҳозир ман пулдор бошам, ҳама маро падар мегӯяд. Сафсата нагӯ, гов. Он духтари дарозро падараш Қодир будааст. Ё Худоё, ҳеҷ монандӣ надора ку? Чӣ гап шудааст, комиссар Унна? Хаёлӣ одами Суқрот аст ку. Ӯ хостааст Ҳиҷрро бикушад. Суқрот гуфтӣ? Ин одам намурдааст? Ҳанӯз маълумоти аниқ нест. Ҳар ҷо бошад, одамаш барои гирифтани интиқом ба ин ҷо омадааст. Одами Суқрот ин муаззинро чаро куштан мехоҳад? Э, ман аз куҷо медонам, а? Комиссар Унар, одаме ки Ҳиҷрии моро парронд, бо ӯ чӣ шуд? Агар ӯро дастгир карда бошед, кани пурсед, ки ӯ чӣ мехостааст аз Ҳиҷрӣ. Пурсупос мекунаму, вале ӯ мурдааст, ҷасадашро ёфтем. Мурдааст гуфтӣ? Ба Худо, комиссарам, мо накуштем. Худи ӯ одам ба мо ҳуҷум кард. Ба зур халос шудам. Вай одам гурехт. Канъони девона ва одамҳояш аз пасаш рафтанд. Э, Канъони девона, магар ту куштӣ? Гӯш ку, акай Унал. Вай одама ҳаму ҷанговар кушт, ба чашмои худам дидима. Ҷанговар, ака? Ман ҳеҷ касро накуштам. Бале, рафиқ комиссарам, мо бо он хаёлӣ ҷанг карда истода будем. Моро бо корд ҳуҷум карда, дастонамонро зада ярадор кард. Ҷанговар омада хаёлиро паронд. Ҷанговар ин хел кор намекунад. Ин қадар таъқиб мекунем, ӯ ин хел намекунад. Агар ҷанговар ӯро намекушт, ӯ моро мекушт. Маро гӯш кунед, Шарафҷон, Намикҷон, Канъонҷон, ҳар се шумо бо ман ояд, баёнотатонро мегирам. Ҳиҷрӣ ҷон, яка ту паго биё, баёнотатро гирам. Майла, шакай Унал. Одами Суқрот чаро ин муаззинро куштанӣ будааст? Ё ин ки фикр кардааст, ки муаззин ҷанговарро мешиносад, ё фикр кардааст, ки Суқротро ҷанговар парондааст? Оҳо, чӣ гап шуда истодааст онҷо? Гӯш кун, писар, чаро шумо ба Унал комиссар дурӯғ гуфтед, а? Ака, барои наҷоти ту. Ту девона ҳастӣ? О, чаро гуноҳро бори ҷанговар кардӣ? Ака, гӯш кун, вай оно ҷанговарам мешиносанд, на дастгир карда метавонанаш. Ҳамиқа мефаҳмонем, ҳеҷ чӣ намефаҳмӣ, ака. Э, дар калаҳои пуки шумо! Э, равед ба мошин, зуд. Бигзар. Куҷо меравем, а? Бобои Қодир падари Санам будааст. Биё бо Санам гап занем. Ба падараш гӯяд, ки дигар аз паси Мелис нашавад. Не, намешавад. Бин, онҳо одамҳои хатарнок ҳастанд. Фаҳмад, ки духтарашро ба ин кор омехта кардаем, сарамон дар бало гирифтор мешавад. Биё равем. Уф, ман аз бобои Қодир халос намешавам агар уф. Рафтем, рафтем. Бародар, медонӣ чӣ? Дар ҳақиқат Худо ба мо ёрӣ дод. Садақаҳоямон қабул гашта будааст. Шукр паси сар шуд. Рафт. Меравем, ака. Худо нигаҳбони ҳамаамон бошад. Меравам ман. Майлаш, ҷонам, шаб ба хайр. Шаб ба хайр. Шаб ба хайр. Худатро эҳтиёт кун, духтарам. Шаб ба хайр, падар. Зуҳро? Зиё, ту инҷа чӣ кор мекунӣ? Чӣ шуд, ҷонам, барои дидани ман омадӣ? Дар ҳасрати ман ҳастӣ. Маро набинӣ, дилака тоқат намекунад. Ҳамин хел не? Шайтонӣ накун, Зиё. Ман ба хона меравам. Ту ҳам пагоҳ бисёр хуб медонӣ, ки чӣ кор бояд кунӣ. Он баҳор гуфтани занро аз хона пеш мекунӣ. Вагарна Ҷасур мунтазири ман аст. Ҷасур гуфтӣ? Коре мекунӣ, ки ӯро маҷбур мекушам, а? Чӣ шуд, ҷонам? Аз ту духтарбози хуб будааст гуфта қаҳрат кард? Ин хел бошад, гуфтаҳоямро кун. Ҳиҷрӣ? Санам? Майдачаам. Майдача? Чӣ хел аз он одам раҳо ёфтӣ? Гурехта пинҳон шудам, наҷот ёфтам. Агар ба ту чизе мешуд, Ҳиҷрӣ, ман чӣ кор мекардам он замон? Он қадар тарсидам, ки Ман ҳам тарсидам, Санам. Фикр кардам, ки аз ман ҷудо шудӣ ту. Ҷудо шуданамро? Ин аз куҷо баромад? Фаҳмидӣ, ки бо он зан алоқае надорам мана? Кадом зан? Вай, он зане, ки барои гарданбандаш омада буд ку? Ту аз ҳиҷрии ман чӣ хел гарданбанд мехоҳӣ? Ҳо, ман ба ту нишон медиҳам, гарданбанд будааст, гарданбанд. Мусивар, ана дидӣ, ана дидӣ, дар ин ҷо ҳаст. А, он зане маро хиёнат кардӣ? Чӣ? Шарм накарда дар бораи зане, ки бо ӯ маро хиёнат кардӣ, суҳбат мекунӣ? Чӣ хел хиёнат, Санам? Мо суҳбат карда будем ку. Хомӯш, Ҳиҷрӣ, хомӯш. Туро гӯш кардан намехоҳам. Ман фикр кардам, ки бо ту чизе шудааст, барои ҳамин зиқ шудам. Аммо инро фаромӯш кардам. Хуб шуд, ки ба хотирам овардӣ. Меравам ман. Илтимос, Санам, як лаҳза маро гӯш кун. Аз пасам боз наёӣ. Шуд, фаҳмидӣ? Э, пештар майдачаам гуфтӣ, чӣ шуд? Ман нафаҳмидам, кай ҷудо шудем, а? Санам, Худои меҳрубони ман. Пагоҳ хабари ба Санам хиёнат кардани Ҳиҷриро ба ҳама мерасонем. Рафтем, рафтем. Ҳиҷрӣ, куҷо шудӣ, а? Ба ту чизе шавад, бисёр метарсам. Хуб ҳастӣ? Хубам, устод, Худо аз шумо розӣ бошад. Кани бишин. Ҳиҷрӣ, Суқрот бо ту чӣ доду гирифт дорад? Аз ту чӣ мехоҳад? Боз вай падари Санам дар ҳақиқат бобои Қодир аст? Бале, устод. Ин хел бошад, аниқ маводи мухаддирро дар хонаи ту ӯ монда будааст. Бобои Қодир маро тарсонда наметавонад. Маро аз Санам ҷудо карда наметавонад. Оҳ, Ҳиҷрӣ, оҳ, ошиқ шав гуфтам, аммо нагуфтам, ки ба духтари бобои Қодир ошиқ шав, писарам. Ту дигар духтар наёфтӣ. Ту бисёр бодиққат бош, Ҳиҷрӣ. Майлаш, устод. Гарчи ба ту мегӯям бодиққат бош, аммо балои сари худам кам намешавад. Ҷанговар гуфтани одамро ёфтанам лозим. Ҷанговар гуфтед? Уф, бале, ҷанговар. Бояд ӯро дастгир карда ба бобои Қодир таслим кунам. Баъд халосӣ меёбем. Ин чӣ хел дунё аст, а? Устод, бобои Қодир барои озод шудани шумо чӣ алоқа дорад? Парво накун, Ҳиҷрӣ. Ту дар ин масъала худатро ғам надеҳ. Ҷаноби Азмиҷон. Ҷонам. Бесаброна интизорам. Туямонро кай мекунем? Биёед хонадор шавем. Албатта, албатта, азизам. Ба ман каме дигар вақт бидеҳ, лутфан. Кани, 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 даҳонатро кушо. Кани, кани, ана, ана, бихӯр. О, о, нӯши ҷон. Чӣ хел ҷуфти романтик ҳастед. Ҳоло ту намедонӣ. Аднан ҷон, даҳонатро кушо. Аз ин зан халосӣ надорам, чӣ? Не, раҳмат, Баҳорҷон, намехӯрам. Охир, Аднан ҷон, зиқ мешавам, кани кушо. Ман зайтунро дӯст намедорам. Чиро дӯст медорӣ, ҷонам, бигӯ, онро ба ту диҳам. Не, не, ин хел намешавад. Зуҳроро гап диҳам, ки ин зан умедашро аз ман канад. Дигар чора надорам. Зуҳроям, зебоям, дидӣ, барои ту асалу равған омода кардам. Бигир. Намехӯрам, раҳмат. Оф, оф. Имрӯз бо Баҳор суҳбат карда ин корро ҳал карданам лозим. Уф, ин корро бубин, бояд ҷанговарро ҷустуҷӯ кунам. Бо чӣ корҳо машғулам, а? Ин чӣ гап аст онҷо? Хайр, фаҳмидем, ки ноз мекунӣ. Кани даҳонатро кушо, кушо, кушо. Дар ҳақиқат Ҷасурро аз ман хушаш меомадааст. Оҳ, Зиё, ҳамаш аз пушти ту шуд. Медонед, ман аз асал аллергия дорам. Ташаккури зиёд. Оҳоҳо, чӣ хел одам аз асал аллергия доштааст, а? Масалан, ту асал бар ин духтар ҳастӣ, яъне ман аз ту аллергия дорам агар. Ин корро бин, бародар, бисёр хуб нақш мебозидааст. Ана бин, қатора меояд. Туф, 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 туф. Даҳонатро кушо, кушо, кушо. Қатора намехоҳам, парвоз намехоҳам, асал ҳам намехоҳам. Фаҳмидӣ маро? Аднан ҷон, модоме ки бисёр мехоҳӣ, ин хел бошад. Ам ё худои меҳрубона. О, нӯши ҷон, асал дармони ҷонат шавад, гули ман. Зуҳро чӣ кор мекунад? Ҳайрон шудам, бародар. Фаҳмидам, чашми ӯ дар Зиёне, дар Аднан будааст. Чӣ хел ҷуфти романтикӣ, худи худамон ҳамин тавре, Тулинҷон. Романтик гуфтӣ? Зебои ман. Онҳоро бин, парвоӣ надоранд. Ман медонам чӣ кор кунам. Нӯши ҷонат, асал, ман бе ту касал. Ман ин дастро нашиканам агар? Чӣ кор мекунӣ, а? Зиё, чӣ кор мекунӣ ту? Хес! Дасти рафиқамро раҳо кун, чӣ кор мекунӣ? Рав бо ҳамин рафиқате. Духтарам, биё, мо ба хона меравем. Падарат чӣ? Меояд, духтарам, рафтем. Кани инҷо биё, туро пора пора мекунам. Монед, ояд, раҳояш кунед, мард бошад биёяд. Ҳоло ҳам гап мезанад, раҳоям кунед, ӯро пора пора мекунам. Як лаҳза исте, бародар. Ҷасурӣ, охир ба худ биё. Кани инҷо биё, кани инҷо биё. Сохтакор! Девона! Қонунгурез! Полис нест магар? Полис! Полис! Полис ҷавоб намедиҳад. Полис! Чӣ кор мекунӣ? Сохтакор! Сохтакор! Инҷо биё, ту инҷо биё. Рав аз инҷо, лутфан. Хоҳиш мекунам, рав. То ин ҷасури лаънатиро накушам, намеравам. Ҳой, ҳой, бародар, ту киро куштан мехоҳӣ? Левент, телефонро ҷавоб деҳ. Итоат, сардорам. Алло, Картакелес, Картакелес инҷост! Қонунгурез! Сардорам, Калтакелас дар ин ҷост мегӯяд. Чӣ мегӯӣ, а? Телефонро ба ман деҳ. Алло, ки ҳастед? Калтакеласро дар куҷо дидед? Дар ин ҷо дида мегӯям. Полиси ҳақиқӣ манам, детективи ҳақиқӣ манам. Хонум Грейс инҷост. Алло, ки ҳастед? Чӣ мегӯед, а? Зиё, полис омада туро дастгир мекунад. Лутфан рафт. Баъд бо ту гап мезанам, баъд туро соз мекунам. Қаҳрамони ҳақиқӣ манам. Сохтакор ҳаминҷост. Ӯро дастгир кунед. Алло, ки ҳастед? Комиссари ҳақиқӣ манам. Левент чӣ мегӯяд ӯ? Алло, э бародари хабаркаш, дар бораи худат камтар маълумот бите? Ман детективам. Э бира гӯшаед. Чаро телефонро хомӯш кардӣ? Домулло Азми девона аст, кан аму ҳастӣ? Девонаи аблаҳ. Оҳ, корро бина. Кори полис ба девонаҳо афтидааст, холаша об барад. Ҳама шайби шумо. Левент, аз одами Суқрот ягон хабар ҳаст? Нест, сардорам, ҳоло ҳам мунтазир ҳастем. Зиё, ту чӣ кор мекунӣ? Полис меояд, рав охир. Э ҳайфи ту, Зуҳро, аз дасти ин одам нони асал молида мехӯрӣ, а? Асла ҳайф бод ба ту. Он занро ҳоло ҳам пеш накардаӣ. Чӣ гап аст ин? Ё ин ки ту бо ин одам рашки маро месанҷӣ? Чаро ин корро мекардам, а? Набошад, туро аз Ҷасур хуш меояд. Сафсата нагӯ, Зиё. Ҳеҷ гап не, мебинӣ. Аслан туро мебинам, туро. Санам, илтимос, дарро мекушоӣ? Рав аз ин ҷо, Ҳиҷрӣ, туро дидан намехоҳам. Санам, лутфан дарро куша, суҳбат кунем. Санам, ин кор ин хел намешавад. Коре карда ба хона даромаданам лозим. Ба ту нагуфтам, ки рав? Чаро дар пушти дар мунтазир ҳастӣ, а? Ту рафта бо зане, ки будӣ, бо ӯ суҳбат кун. Ман ба ту бовар карда будам, а? Ҳиҷрӣ ин хел намекунад, аммо кардӣ. Боз ба ҳолат муаззин ҳастӣ. Мард нестӣ охир, ҳамаи мардҳо як хел ҳастед. Ҳиҷрӣ? Гапа тамом шуд? Ту? Ту ба ин ҷо чӣ хел даромадӣ, а? Ба воситаи ишқи ту даромадам. Бифармо, хонум. Ту рафта ин гулҳоро ба он фоҳиша бидеҳ. Рав аз хона. Аммо як лаҳзаест, иҷозат бидеҳ гап занам. Он гулҳо қимат буданд охир. Рав, рав. Иҷозат бидеҳ гап занам Э охир. баромада рав. Тамом, гуноҳ мегирӣ охир ту. Шав, рав аз ин ҷо. Зуд бош. Не. Як лаҳза маро гӯш. Ман тамоман тақдир надорам, а? Гулҳои бисёр зебо будааст. Ҳиҷрӣ чӣ қадар романтик будааст, а? Вое, фикр кунӣ, ки бо ин гулҳо маро фиреб дода метавонӣ, хато мекунӣ, Ҳиҷрӣ. Ҷаноби Эраҷ, салом. Салом. Хабарро шунидед? Кадом хабарро? Не, аз куҷо? Ҳиҷрӣ ин хел кор намекунад. Мо ҳам бовар накардем, аммо Чӣ мегӯӣ, хонум Гулсум? Ҳиҷрӣ ин хел бача нест охир. Ин хел корҳо намекунад. Чӣ? Ҳиҷрӣ ба Санам хиёнат кардааст? Ҷонам, Санам ҳамин хел гуфт, аммо ман бовар накардам. Ҳиҷрӣ ин хел корро намекунад. Ба фикри ман ҳам. Аммо дар маҳалла овозаи ин туҳмат зиёд шудааст. Мардҳо ҳамаш ҳамин хеланд, а? Яъне ман ин хел кор намекунам, албатта. Хез, равем, Камоли Сиёҳ, баёноти Ҳиҷриро гирем. Шин охир, Аднан бародар. Ҳиҷрӣ ин хел кор намекунад, ягон нофаҳмие шудааст. Бародарам, пештар гуфтӣ, ку ҳамаи маҳалла медонад. Хоб, ман танҳо туҳмат гуфтам. Ҳақиқат аст, нагуфтам ку. Шамол нашавад, барги дарахт намеҷунбад. Рафтанӣ бошӣ, биё, наравӣ, худам меравам. Ё худоё, эҳ бародар. Воҳима. Аҳ, лаънати Шавка, дар куҷо ҳастӣ? Дар куҷо? Ака, тамоми чиқрию кӯчаҳои шаҳрра кофтем, паданала наёфтем. Ӯ айҷа гирехта рафтагӣ ай куҷое. Аҳ, ин поп нест магар? Ҳа, поп аст. Охир писар, поп дар инҷо чӣ кор мекунад? Ҳамин таблиғотчӣ боша? Он чӣ хел таблиғотчӣ? Ака, шояд роҳашро гум карда бошад. Бисёр хуб, роҳашро гум карда бошад. Мо ба ӯ роҳи ҳақро нишон дода, ӯро мусулмон мекунем. Чӣ гуфти? Мардак, чӣ хеле дини ислома қабул мекунад? Ҳайрон мешавам аз шумо, ака. Астағфируллоҳ, писарам. Мо кӣ ҳастем ки мусулмон мекунем? Ҳидоят аз ҷониби Аллоҳ аст. Мо ба ӯ танҳо муҳтавои исломро мефаҳмонем. Хоҳад қабул мекунад, нахоҳад қабул намекунад. Шояд он бечора баъд аз ҳазрати Исо алайҳиссалом омадани охирин пайғамбарро хабар надошта бошад. Ба ӯ аз омадани охирин пайғамбар ва аз байн рафтани ҳукми дини масеҳиро фаҳмодан лозим. Акай Канон, ҳама инро мо ба ӯ чӣ хел мефаҳмонем, а? Ман як фикр дорам. Мо чаро кордор мешавем? Ӯро ба назди пири кор устодамон мебарем. Ӯ чӣ коре хоҳад кунад? Э, офарин ба ту, Шараф! Беҳуда нагуфтанд, ки соати вайрон ҳам дар як рӯз ду маротиба соатро дуруст нишон медиҳад. Фикри хуб ба сарат омад. Рафта ӯро гиред, ба назди домулло Ҳиҷрӣ мебарем. Салом алайкум, мистер Попе. Ҷаноб Поп. Мегӯем, ки мусулмонат кунем, ака. Ё худоё, ҳар куҷое наравам, ин аблаҳҳо аз пешам мебароянд. Мана ман пуштесем, поп. Ака, и поп мусулмон шудан намехоҳад. Ӯро дастгир кунед. Бестар, мардак! Ҷаноби поп, аз ҳидоят ҷои гурез нест. Эй мардак, бе мусулмонат кунем, охи чӣ хел одами ту? Ин бадбахтҳо чӣ мегӯянд? Охи ман беинам мусулмонам. Биқа, бе мусулмонаш кунем. Поп гурехта истодааст, ӯро дастгир кунед. Куҷо мерӣ, ака? Қамода хӯрдӣ. Куҷо мера? Бес, бес. Дигар роҳи гурез надорӣ, ҷаноби поп. Исто, ҷаноб поп. Мебарем дар як ҷо, камтар насиҳатат мекунем. Фаҳмидӣ, фаҳмидӣ, нафаҳмидӣ, ба қабри падарат рафтан гир охи. Бе, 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 маймунгарӣ накун, бе. Баъд гизалаб да, гизалаб да, биқапаш, биқапаш. Шараф биқапаш. Шараф бахшиши зиёд, и тараф то мехӯрем. Ҳама ақл сабз нест, ки дар истобухан ақл фаҳмидӣ, янам хе. Омода. Фаҳмидӣ? Ба он тараф. Эҳтиром нозим бисонак пеш будро. Ё Худоё! Ё Худоё! Бихе, ба кушихтакӣ мебарем. Чӣ мегӯ? Ака Канон, ин овардем. Ҷаноби поп, чаро мегурезӣ, а? Аз мо ба ту зарар намерасад, парво накун. Мо хубии туро мехоҳем. Туро мусулмон мекунем. То ин ҷо ки омада бошӣ, дар ин ҳикмате ҳаст. Ба ман гӯш кунед. Рафтем, ба назди домулло Ҳиҷрӣ меравем. Худоё, ин дафъа агар фаҳмад, ки ман Шавкат ҳастам, аниқ маро мекушад. Ба Худо, аниқ мекушад. Будра, будра, ақл наку. На иро о бурди чико киса? А салто мекунад чи? Қап, қап. Шара биқапаш, биқапаш, ки девона шудага. Парту дурда парту хе. Ҳамаша сарам то хӯрде. Хайр, Ҳиҷрӣ, Зуҳро маро боз пеш кард. Устод, Санам маро пеш кард. Мо аз ин духтарҳо чӣ азобҳое надидем. Эй, ҷасур истохидӣ? Ҳиҷрӣ! Ҳиҷрӣ, кани ба берун баро! Кани берун баро! Эй бародар, каме ором шав, охир ин хел айб аст ба хонааш ҳуҷум кардан. Э, ту чаро ин қадар бисёр гап мезанӣ, а? Кани берун баро! Ҷасур аст? Ҳамон аблаҳе, ки байни ману Зуҳро даромада буд. Ман ҳозир ба ӯ нишон медиҳам. Устод, чӣ кор мекунед шумо? Дар ин ҷо буданатонро боз нафаҳмам. Инаш ҳам дуруст. Хайр, ман ягон ҷо пинҳон шавам. Э, ту чӣ хел ба Санам хиёнат кардӣ, ҳа? Маро мегӯям, зуд бош! Эй вой, Ҷасур Ҳиҷриро мезанад? Оҳ, мон занад, ҳамин хел занад, ки ақлаш ба сараш ояд. Кани баро! Ту чӣ хел ба Санам хиёнат кардӣ, ҳа? Тинҷӣ аст? Аднан бародар, шояд нофаҳмие шудааст. Шояд Ҳиҷрӣ ҳамашро нақл кардан мехоҳад. Фикр накарда гап задан хуб нест. Ҳамаи гапашро ба Санам гуфтааст. Ту чӣ хел ба Санам хиёнат кардӣ, ҳа? Каме ором шав, Ҷасур. Ин масъаларо дар дохил суҳбат мекунем, ҳа, Ҳиҷрӣ? Дар дарун, дар ҳавои тозаи боғча шинем чӣ? Ин хел дар берун намешавад. Мавзӯи муҳим аст, дар дарун суҳбат мекунем. Гап мезанем. Он дасти тасбеҳ тоб медодаатро ман мешикастаму. Хайр, ҷаноби Ҳиҷрӣ, кани нақл кун, чаро ба духтар хиёнат кардӣ? Шараф я сухан ку. Акай Канон, фарз кардем, ки ҷаноби поп ба хонае даромаду исломро қабул накард. Баъд ман ҷаноби попро ба берун бароварда парондам. Чӣ хел мешавад, ака? Чӣ мегӯӣ, писарам? Сафсата нагӯ. Динамо дини озод ва сулҳ аст. Ин кори маҷбурӣ нест. Худаш бо хоҳиши худаш қабул мекунад. Ин шайтонро бубинад, агар донад, ки дар зери ин либос Шавкат аст, ҳатман маро мепардонад. Дидӣ, Ҷасур, хиёнат накардааст, ин хел одам нест. Ман ба ту гуфтам, ку нофаҳмӣ шудааст. Чӣ хел нофаҳмӣ будаасту шудааст, бародар, а? Моро худи Санам ин хел гуфт. Зуҳро чӣ гуфт, нашунидӣ магар? Ба хайр бошад, иншолло. Акай Канон? Домулло, чӣ хел ҳастӣ? Хубам, ака, шумо чӣ хел ҳастед? Хубем, хубем. Ҳай, домулло, ин бародарро мо дар маҳалла дидем, ки мегашт. Хоҳиш мекунам, ки инро мусулмон карда ба мо деҳ, ҳа? Ин Канон инҷо чӣ кор дошта бошад, а? Поп аст? Чӣ хел поп аст? Ба хайр бошад, иншолло. Поп инҷо чӣ кор мекунад? Оҳ, ин Шавкат аст ку. Мистер Поп, бигзар, бишин. Барои мусулмон кардан назди домулло Ҳиҷрӣ овардем. Хуб, домулло Ҳиҷрӣ, ӯро мусулмон кун, ки мо ҳам аз ин савоб баҳравар шавем, а? Ин хел намешавад, акай Канон, мусалмон кардан маҷбурӣ нест. Мешавад, мешавад, ту карда метавонӣ, домулло. Охир дили банда дар дасти Худо аст, акай Канон. Бешубҳа, ҳамин хел аст. Мо ҳам васила шавем, а? Акай Канон, аз ӯ пурсидед, мусалмон шудан мехоҳад, намехоҳад? Ӯ албатта мехоҳад. Ислом ягона дини ҳақ нест магар? Агар надонад ҳам, ба ӯ меомӯзонем. Салом алейкум, ҷаноби поп, хуш омадӣ. Хуб ҳастӣ, нағз ҳастӣ? Ҳамин поп англис панглис набоша бу. Лозим нест, ки забонро донад, бародар. Калимаи шаҳодатро бигӯяд, кофист. Калимаи шаҳодатро бихон, зуд. Каме ором шав, Ҷасур. Чӣ маҷбураш мекунӣ? Барои роҳи ҳақро ёфтанаш ин корро кардам. Ҳалолат бод, Ҷасур, ту ҷавонмард будаӣ. Ба Худо ҳалолат бод. Саломат бош. Об менӯшӣ? Ҳиҷрӣ, маём, Шавкат. Ин поп чӣ гӯша ки мекунад? Ба фикрам, ӯ калимаи шаҳодат оварда истодааст бо дилаш, ака. Охир, писарам, ин хел мешавад магар? Калимаи шаҳодатро дар берун бо садои баланд бигӯяд. Ака, ӯ шарм мекунад. Охир маълум аст, ки ҳоло ҳам поп аст. Ҳиҷрӣ, ман Шавкатум, Шавкат мегум, Шавкатум, намефаҳмӣ? Шавкатум ва ё нафаҳмад охар. Ҳиҷрӣ, иҷа биё, гӯш кун мара. Агар Канон фаҳмад, ки ман Шавкатум, маро мекушад. Як кор кардам, мара наҷот те. Акай Канон, ман бояд бо ин ҷаноби поп дар танҳоӣ суҳбат карданам лозим. Чӣ шуд, домулло Ҳиҷрӣ? Ё ин ки поп мусулмон шудан намехоҳад, ҳа? Не, мешавад, иншоллоҳ, мешаваду бояд мо ҳардуямон дар танҳоӣ суҳбат кунем. Домулло, мо ҳам гуфтем, шоҳиди мусулмоншавиаш шавем. Мехоҳем аз савобаш мо ҳам баҳра бардорем, яъне худат мефаҳмӣ ку. Дуруст мегӯяд, акай Канон, вале мегӯям, мардак бо мардак гап мезанад, домулло бо домулло, барои ҳамин охир. Хуб, набошад, Дар берун мунтазир мешавем. Рафтем. Марҳамат. Ҳиҷриҷон, бародарам, одами бузург ҳастӣ. Ҳаёти маро наҷот додӣ. Худо аз ту розӣ бошад. Шавкат? Ай, келас, турам дар ҳаминҷаӣ? Худо туро лаънат накунад. Охир Канъонро чаро ба инҷо меорӣ? Мехоҳӣ ки ӯ маро кушад? Э, бародарам, Канъони девона худаш маро ба инҷо овард. Ту мусулмон мешӣ гуфта маро инҷо овард. Оф, э Шавкат, чӣ дард аст ки аз ту мекашам, а? Э, келас, охир ман чӣ кор кунам, ай? Устод, ман ҳозир баромада акаи Канъонро мегӯям ки акаи Шавкат исломро қабул кард. Онҳо мераванд, шумо ором бошед. Шавкат нагӯй бо, поп бугӯ. Ҳа, тамом, мегӯям ки ҷаноби поп исломро қабул кард. Мешавад. Тамом. Э, Худоё, тавба. Ака, мегӯй мусулмон шуд ё не? Шудааст, шудааст. Агар ҳиҷрӣ фаҳмонад, мешавад. Акаи Канъон, ҷаноби поп исломро қабул карда мусалмон шуд. Оҳ, оҳ, мошаллоҳ, Алҳамдулиллоҳи мошаллоҳ. раббил оламин. Бале. Акнун роҳат ки шудед, аз пай коратон шавед. Домулло, моро иҷозат деҳ ҷаноби попро табрик кунем охир. Акаи Канъон изо мекашад. Охир нав мусалмон шудааст ку. Ҳеҷ гап нест, ҳеҷ гап нест. Рафтем. Охир Домулло, пеш дро, Ин пеш дро, хеле пеш дро, пеш дро, якбора пеш дро, ту гап назан. Бародари ҳамдини ман. Алҳамдулиллоҳ, бародар, ки имон оварда мусалмон шудӣ. Бародари Шукри мой. Худо ки як кас дигар ҳидоят ёфт. Муборак шавад, муборак шавад. Ба хайр бошад, ҷаноби поп. Худо муборак гардонад. Мошаллоҳ, мошаллоҳ, муборак бошад. Худованд ҳидоятатро зиёда кунад. Яъне акнун ки мусалмон ҳастӣ, инро гирифтанат лозим. Домулло ҳиҷрӣ, агар иҷозат диҳӣ, номи мусулмонии ин бандаи муъминамонро ман гузорам. Номашро Шарофиддин мемонем. Акай Канъон, ба хаёли ман Шарофиддин ба синни соли ҳамаи ӯ мувофиқ нест. Бо қадин монемиш намешавад? Хомӯш бош, гап назан. Шарофиддин номи раҳматии бобои ман аст. Ака, масъалаи номгузориро ҳал карда бошем, агар мегузарем ба як масъалаи муҳимтари дигар. Чӣ будай? Ҷаноби попро дасташро ҳалол кардан дар кор, хадматӯй кардан дар кор. Рост, рост, ҳалол кардан дар кор. Хадматӯй мекунад? Оҳ, ҳалолат бод, бори дигар фикри хуб пешниҳод кардӣ. Домулло, Шарофиддин бародарамонро ҳар чӣ зудтар хатна карданамон лозим. Охир ин кори таъҷилӣ нест. Мешавад магар? Коре ки кардем то охир мекунем. Ҳар чӣ зудтар бояд хатнааш кунем. Кани биё. Шарофиддин бародарам, биё. Мо дасти туро ҳалол мекунем. Ба худо аз рости ин одамҳо Шавкатро хат намекунанд. Бисёр хуб шуд, Шавкат. Кӣ ба ту гуфт ки либоси попро пӯшӣ? Беақл. Ака, бе базму бозӣ попа хат намекунем ё ягон базму бозӣ мекунем? Чӣ хел попа? Чӣ хел поп? Номи ӯ Шарофиддин аст. Ҳозири мусулмон нест. Чӣ хел хатна накарда номи бобота дарӣ мегузорӣ? Ман ҳайрон мешавам, ҷаноби Канъон. Бес аввал дастша ҳалол кунем? Бале, дуруст гуфта истодаӣ. Ҳар чӣ зудтар хатна карданамо лозим. Ҷои тарсаш нест, Шарофиддин. Дард намекунад. Биё, биё, гапа дроз накун, рафтем, рафтем. Рафтем, рафтем. Накунед, акаи Канъон. Бин, бечора бисёр тарсидааст. Айб аст, гуноҳ аст, ӯ нав мусалмон шудааст. Каме раҳм кунед. Намешавад. Дар ин корҳои хайр аҷала карданамо лозим. Мо ӯро дасташро ҳалол кунем, аз уҳдаи дигар тарсоиш мебароем. Бачаҳо, ӯро баред. Рафтем, рафтем, ихта кашол накун, рафт, гард. Кишихта ки мебарем, хатам мекунем, фаҳмидӣ? Фаҳмонед онҳоро. Офарин, батаҷон, офарин, офарин. Кушо, даро кушо. Ин пата нигоҳ поша блок мемонад. Телаш ки шараф. Ҳа бигар. Эй Шарофиддин, о чаро ин қадар ғам медиҳӣ? О гуфтем ку дард намекунад. Пеш дароед, равед, ӯро дароред. Будро, будро. Дароред, дароред. Ту месануд, будро мегӯ, ме, намефаҳмӣ. Будро, будро.